навин ки ҳамчун асри иттилоот ё асри донишбунёд низ маълум аст, имкониятҳои зиёде барои ҳар як инсон фароҳам меоваранд ва алалхусус ин имкониятҳо бештар дастрасан ба насли наврас ки ҳамчун бумиёни рақамӣ ё насли рақамӣ низ маълуманд. насли бумиёни рақамӣ он нафаре ҳаст ки ҳамсину соли ин технологияҳои рақамӣ ҳастанд, технологияҳои ҳушманд, аз ҷумла дастгоҳи мобилии ҳушманд, ва бо як забон бо ин технология суҳбат доранд. ҳатто бо ягон забон наомӯхта онҳо метавонанд, забони инсонӣ надонистанд, метавонанд бо ин технологияҳо сару кор дошта бошанд ва дар гуфтугӯ бошанд. ҷавонон ино бисёр хуб дарк мекунанд. лек фазои маҷозӣ, фазои технологияҳо ҳамзамон дар баробари имкониятҳо пур аз таҳдид аст. таҳдидҳои рақамӣ ва роҳи осонтарину асоситарини табдил додани ин таҳдидҳо ба имкониятҳо ин истифодаи пурмасъули ҳамин дастгоҳҳои мобилӣ ҳаст, дастгоҳҳои ҳушманди мобилӣ ҳаст ки боз ҳам такрор мекунанд, бумиёни рақамӣ бо як забон бо ин дастгоҳҳо суҳбат мекунанд. як чиро бояд ба худ фаромӯш накард ки фирдавсӣ бузург гуфтааст, тавоно бувад ҳар ки доно бувад. яъне насли имрӯза, насли навраси имрӯза бумиёни рақамӣ тавонманданд ба он хотир ки бо як забон бо ин технологияҳо ҳам суҳбат мешаванд. ва ин тавонмандӣ дар ҳамзамон масъулияти зиёде меорад. масъулият истифодаи созандаи ҳамин технологияҳо, тақсими донишу малака бо дигарон, алалхусус бо насли калонсол ки аз ин технологияҳо фарсахҳо дуранд, забони ин технологияҳо гӯё ки намефаҳманд, чунки забони хориҷӣ аст барои онҳо, барои мо. ва ҳарчи бештар бо пурмасъулият истифода баранд ҷавонон аз ин технологияҳо ва истифодаи пурмасъули технологияҳоро ба дигарон тақсим кунанд, алалхусус ба насли калонсол, ба волидайн, ба устодон, ба насли калонсол, ҳамон қадар татбиқи созандаи ин технология дар ҷамъият афзун мегардад ва он таҳдидҳое ки вуҷуд доранд бештар ба имкониятҳо табдил меёбанд. дар ҳамин албатта ман намехоҳам ки масъулияти бузургро ба дӯши насли наврас бор кунам, лекин тақозои замон аст, чунин масъулият шумо доред, чунки тавонмандиро низ доред. бинобар ин ҳар чи метавонед бештар аз дастгоҳҳои мобилӣ бо роҳи созанда истифода баред ва қоидаҳои бехатарие ки метавонад пеш аз ҳама амнияти шуморо таъмин кунад истифода баред ва ба дигарон низ ин қоидаҳоро омӯзед. аз ҷумла гузоштани ҳамтои ман, рафиқи ман дар ин бора гуфтааст, қоидаҳои бехатарӣ аз ҷумла қоидаҳои оддитарин ба мисли гузоштани гузарвожа ё парол ба дастгоҳҳои мобилӣ, тақсим накардани имейли худ, имейл адреси худ ба дигарон ва гузоштани гузарвожаи бисёр мустаҳкам ва истифода бурдан аз менеҷери ё маъмури гузарвожаҳо ва фаъол намудани тасдиқи дукаратаи шахсияти корбар ё истифодабаранда ки ҳамчун двухфакторная аутентификация ба истилоҳ маълум аст, инҳо мебошанд. ҳарчи бештар аз ин қоидаҳо истифода баред, ҳамон қадар амнияти худро хубтар таъмин мекунед ва ҳарчи бештар дар бораи ин инструментҳо, дар бораи ин абзорҳо ба дигарон тақсим нақл кунед, ба дигарон омӯзонед, ҳамон қадар истифодаи созандаи технология дар ҷамъият мустаҳкам мегардад. ташаккур.